салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. вазни ва аст бародарон ки дар комментариё бисёртар пурсида буданд. соли 2002 сол, сӯзишвориш бензин, кузов хчмг, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошина чӣ хеле ки наворда мебинем бародаро, состоянияш бениҳоят хуб аст, краскаш тоза, мотор, коробка ходовой соз, 4 баллони нав дорад, аккумулятораш навай, ходовойшам ҳолати хуб аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 45 мега. мошинхари анемуша бо мега савдо мешавад. касони харидор ҳастем, марҳамат, рақамҳоро экрана занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгири моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародаро рафт шори соли 98 пурсида буданд. як тӯёфтагим, сӯзишвориш бензин, кузов внедорожный, объем 2, коробка автомат, ҳолаташ хуб. соҳиби мошин мегӯяд бародаро ки мошина ходвай, мотор, коробка ҳамаш 100% кор мекунад. бародар дастарошнасум дар кори фурӯхтан мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 37 мега. мошинхари ани бошад, биё ай пеш мега мошина бина, ҳайкна, маъқул шаст савдо мешавад назди мошинда. касони харидор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳоро рӯи экранда занг занед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини фурӯшиш бародаро каравани простой ҳастай, солиш 95, сӯзишвориш гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро состоянияш хуб аст, мотор, коробка ходовой соз, моторш бародаро Astra J. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нақша 35 мега. харидори ани бошад бо муомила мекунад бародаро, ҳуҷҷат ҳам дорад. касони харидор бошед, марҳамат, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳоро рӯи экранда занг занед. мошини дигари мо бародаро солиш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 2.3, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро кам расходай, мотор, коробка ходовоиш созай, расходаш 100 километрда 8 литр бародаро, 4 баллони 90% дорад, 4 моҳ ҳуҷҷат. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нақша 37000 сомон мега. мошинхари ани бошад, бо муомилаи хуб дорад. бародаро касони харидор бошед, метавонед ки рақамҳоро рӯи экранда муроҷиат кунед. бародароне ки Starix пурсидагидем, марҳамат, як тӯёфтагим, солиш 2001 сол, мотор дизел бародаро, сӯзишвориш дизелай, ходовой ҳамаш 100%, ягон камоди надорад, 10 нафара, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ, краскашам ҳолати хуб дорад, баллонош 80-90%. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нақша 37 мега. бо харидори ани боша мега савдо мешавад.
касоне ани хайдор ҳастед, марҳамат рақами рӯйкунанда занг занед. мошини дигар мо бародаро ВАЗ 2106 солаш 87, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.1, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро мелисшовка камтар кор дорад. мошин нахадо ҳамаш 100% ҳозирашда кор карда истодаи ҳуҷҷатҳои сорнаш бичидагиянд. қарор дорад дар истаравшан бародаро нақша 9000 сомон мегӯяд. хайдори ани боша савдо мешавад. варианти алиширам ҳаст бародаро ки ба мақсад ки гов молам алиш мекарда, мақсад гов ё ки гӯспанд дошта бошед алиш мекунад. касоне хайдор бошед, марҳамат барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.